Player number 17, Ahmadjoni Abdusaburi, replaced by player number 9, Boboy Bilal. бинандагони гиромӣ, мухлисон ва воқеамандони футбол, мо бармегардем ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ воқеъ дар шаҳри Душанбе ва инак қисми дуюми рақобати мунтахабҳои наврасони то 15 солаи Тоҷикистон ва Қирғизистон шурӯъ мешавад. дар ҳамин байн тағйиротҳо сурат гирифтанд. дар оғози қисми дуюм ва дар ҳайати мунтахаби наврасони кишвар ду футболбоз иваз шуд. аз майдон гирифта шуданд футболбозон таҳти рақами 10 Абубакр Сулаймонов ва ҳамчунин рақами 17 Аҳмаҷони Абдусаттор ва ба майдон баромаданд рақами 7 Меҳрубон Ҳамидов ва рақами 9 Билол Бобоев. акнун онҳо бозиро дар ҳайати асосии даста идома медиҳанд. ҳамчунин тағйирот дар ҳайати мунтахаби Қирғизистон ҳам дида мешавад ва дар ин байн чӣ тавре мо шумо ҳоло шоҳид шудем аз курсии бозигарони эҳтиётӣ таҳти рақами 17 Андрей Жуков вориди майдон шуд ва ӯ ба ҷои футболбоз таҳти рақами 11 Нурбулат Кубанчибеков ки бозӣ мекард рақобатро идома медиҳад. як имконияти бисёр хуб барои футболбозони мо дар оғози қисми дуюм ба вуҷуд меояд, аммо ҳоло ин фурсат ба пуррагӣ аз даст нарафтааст. довар чӣ ишора мекунад? Пеналти. бале, довар ишора карда истодааст ки инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуда буд дар дохили ҷаримагоҳ ва ишора мешавад ба нуқтаи ҷои зарбаи 11 метра. қоидаи бозӣ дар баробари футболбози мо ки таҳти рақами 14 бозӣ мекунад Масрур Ғафуров вайрон шуд. бори дигар метавонед ин ҳолатро бубинед. албатта ҳоло аз ин зовияи дид беҳтар барои мо шумо ин чиз аён аст ва воқеан ҳам қоида вайронкунӣ буд. дар ин байн дигар мо шумо саҳнаи такрориро ҳам дидем ки чӣ гуна ҳамон ҳолати қоида вайронкунӣ пешниҳод шуд. хуб, зарба иҷро мешавад ва бисёр ҳам бо боварӣ тавонист ки Амирхон Ҷалолов аз ин имконияти доштааш истифода бурда ҳисобро тағйир диҳад. ҳисоб 3-0 мешавад дар дақиқаи 47-уми рақобат ва футболбозони мо бо оғози нимаи дуюми рақобат тавонистанд ба дарвозаи ҳариф голи сеюмро ҳам ворид кунанд. албатта баъд аз чанд лаҳза ҳамон ҳолате ки пеналти иҷро шуд бори дигар метавонем бубинем. воқеан ҳам бо боварии тамом зарбаро иҷро мекунад Амирхон бе ягон шонс ва имконият барои дарвозабони ҳариф ва ба ин тартиб ҳисоб 3-0 шуд ба фоидаи футболбозони мо. акнун биёед бо дар назардошти тағйиротҳое ки буд ҳайатҳоро бори дигар ба хотир орем. мунтахаби наврасони кишвар дар бозии мазкур бо ҳайати зерин бозӣ доранд. Абубакр Маҳмудов дар хати дарвоза аст. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд Муҳаммаҷон Орипов, Абдулманон Ҳоҷӣ Нумонзода, Ҷамшедзода Диловар, Неъматуллозода Баракатулло, Абдулаҳадов Масудшоҳ, ҳамчунин Муҳаммаҷон Тоҳирӣ, Масрур Ғафуров ва боз дар баробари онҳо Амирхон Ҷалолов бо ҳамроҳи Меҳрубон Ҳамидов ва Билол Бобоев бозӣ карда истоданд. сармураббии даста Зайниддин Раҳимов. ин ҳолат акнун бартараф карда шуд. футболбозони мо тавонистанд фишоре ки аз сӯи футболбозони қирғиз ба чашм расид онро акнун ба ин тартиб бартараф намоянд ва ҳоло дар наздикии дарвоза мо дигарбора тӯбро ба рақиб медиҳем, аммо зуд ин фурсат ҳам бартараф шуд. хуб, ҳайати мунтахаби Қирғизистон бошад дар қисми дуюм ба таври зайл аст. инҷо ҳам як тағйирот ба чашм мерасад. Абдураимов Адилет дар хати дарвоза аст. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд инҳо Суҳроббек Бердиев, Нуркомилов Айтенур, Қувватбеков Мунарбек, Ойбек Юсупов, Айдар Шарипов, Арген Эмилбеков, Сергунин Максим, Ислом Мамадқулов,
Орзубек Шайдуллоев ва ҳамчунин футболбозе ки дар қисми дуюм ба майдон баромад Андрей Жуков ба ҳисоб мераванд. Сармураббии даста бошад Самат Суймалиев ба ҳисоб меравад. Хуб, боз ҳам қоидавайронкунии навбатин маротиб ҳам дар канори чап аз сӯи бозигарони мо чунин ҳолат ба чашм мерасад. Болотар ҳам айнан тақрибан ҳамин гуна ҳолат, яъне қоидавайронкунӣ дар ҳамин канор ба чашм расида буд. ба дифогари мо корти зард нишон дода шуд барои қоидавайронкуние ки қаблан дошт. Инҷо бошад дарвозабон ҳангоми баромадан аз мавқеи худ ба хато рон медиҳад ва баъдан чӣ тавре ишора шуда истодааст, боз қоидавайронкунии дигар ҳам аз сӯи ва боз қоидавайронкунии дигар ҳам албатта ба қайд гирифта шуд дар ҳамон лаҳза ва бо ҳамин лаҳзаи қаблӣ бисёр дарҳам барҳаме ки дар дохили ҷаримагоҳ буд бо ҳамин ҷамъбаст шуд. дар қисми аввал танҳо як корти зард буд, он ҳам ба футболбози қирғиз нишон дода шуд ва инак дар оғози қисми дуюм ба Муҳаммадҷон Орипов тавре мебинем корти зард нишон дода шуд. тавассути канори чап имкони идома додани ҳуҷум ҳаст, вале дар ин лаҳза маълум мешавад ки офсайд будааст ва бозиро довар манъ мекунад. довари марказ Амир Араббароғӣ аз Эрон аст ва дар канорҳо ба ӯ Баҳодурхӯҷа Шавкатов аз Ӯзбекистон ва Фарҳод Фарҳодпур аз Эрон кӯмак расонида истодаанд. довари эҳтиётӣ бошад Абдурашид Худойберганов аз Ӯзбекистон аст. онҳое ки имкони тамошо кардани нимаи аввали рақобати дастаҳоро надоштанд, ман кӯтоҳ дар бораи он мехостам чанд чиз гуфта гузарам. гап дар сари он аст ки оғози бозӣ бо бартарии пурраи шогирдони Зайниддин Раҳимов сипарӣ шуд. онҳо тавонистанд молакаи дар дақиқаи панҷум ҳисобро кушоянд. голи аввалро капитани даста Абубакр Сулаймонов зад ва баъдан бо гузашти амаги чанд дақиқаи дигар як имконияти дигари бисёр хуб пайдо шуд ва футболбозони мо бори дуюм тавонистанд муаллифи гол шаванд ва ин маротиб баъд аз гузариши Масрур Ғафуров тавассути канори рост чунин имконият барои капитан ба вуҷуд омад ва ӯ дафъаи дуюм ҳам муваффақ шуд. аммо баъдан то ҷои бозии баробар бо иштироки ҳар ду даста сурат гирифт, яъне имкониятҳои голзанӣ чандон зиёд набуд барои ҳар ду даста ва дар охири рақобат омада футболбозони мо боз имкониятҳои худро пайдо карданд, вале ин маротиб як бор туп ба сутуни дарвоза расид ва як бори дигар аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуд. яъне ду имконияти дигари бисёр хубро дар охири нимаи аввали бозии шогирдони Зайниддин Раҳимов дуруст ва самаранок истифода бурда натавонистанд. ба ин тартиб нимаи аввал бо ҳисоби 2-0 ҷамъбаст шуд ва бо оғоз гардидани қисми дуюм мо шумо дидем ки чӣ гуна қоидавайронкунӣ дар дохили ҷаримагоҳ сурат гирифт, пеналти таъин карда шуд ва аз ин имконияти худ истифода бурда футболбозони мо тавонистанд голи сеюмро ҳам ба дарвозаи ҳариф зананд. ин маротиб Амирхон Ҷалолов пеналтиро иҷро кард ва бе ягон шонс барои ҳариф тавонист албатта онро ба гол табдил диҳад. қоидавайронкунии навбатӣ маротиб ҳам агар шумо аҳамият дода бошед боз дар канори рост аз сӯи дифогарони мо аз самти чапи ба хати ҳамла гузаштани футболбозони мунтахаби наврасони то 15 солаи Қирғизистон чунин қоидавайронкунӣ ба чашм мерасад. ирсоли туп ба дохили ҷаримагоҳ аст. ин ҳолат бартараф шуд. бисёр гузариши хуби Билол Бобоев
бо ин ки ӯ ба майдон баромад дида истодем ки тӯли чанд дақиқаи охир тавассути канори чап ҳуҷумҳои бисёр ҷолибе роҳандозӣ мешаванд. Ближе, встречай! Шаг вперед, выше поднялись! Выше! Поджали! акнун дар ин лаҳза дифогари мо ба иштибоҳ роҳ медиҳад ва тӯбро ба ҳариф дод, аммо баъдан зуд ҳамдастояш ин хатои ӯро ҷуброн карданд. як фурсат ҳоло барои футболбозони қирғиз ҳам ба вуҷуд меояд. тавассути канори чап боз ҳам бубинед онҳо ҳуҷумҳои худро аксари вақт роҳандозӣ мекунанд. маълум мешавад ки бештари таваҷҷӯҳи худро истоди мураббиён маҳз ба ҳамин канор равона месозанд ва бо фишор овардан тавассути ин канор мо дида истодем ки имкониятҳои бисёр хубро онҳо пайдо ҳам карда истоданд. яъне то ҷои нуқтаи заъфи моро ҳам онҳо лакай пайдо кардаанд бо ташкил кардани чунин ҳуҷумҳо аз канори мазкур. қоидаи бозӣ вайрон шуд дар ин лаҳза ва ин маротиб масъудшоҳ абдулаҳадов қоидаи бозиро дар баробари футболбози ҳариф вайрон кард. зарбаи ҷаримавӣ иҷро мешавад. партоби тӯб ба дохили ҷаримагӯ ва бубинед чӣ гуна дар ин ҳолат футболбозони мо бозигари ҳарифро аз мадди назар берун гузошта буданд ва ӯ аз нуқтаи албатта зарбаро иҷро карда истодааст ки касе ба ӯ халал намерасонад. баъд аз чанд лаҳзаи дигар тағйироти навбатӣ сурат мегирад. барои баромадан ба майдон амирҷон бақоев тайёрӣ мебинад. ӯ таҳти рақами 18 бозӣ хоҳад кард. ним муҳофизатгар дар сурат маҷлиси ҳар кадоме аз дастаҳо ки ishtirokchi ин мусобиқа ҳастанд 18 нафар футболбоз оварда шудааст. як имконияти дигар ҳоло фурсати бисёр ҳам хуб зарба иҷро мешавад. бубинед ки дар ин лаҳза чӣ гуна гузариши хубе буд аз сӯи Билол Бобоев ва баъдан зарбаи садаи ӯ. бори дигар метавонед ин ҳолатро бубинед. Билол воқеан ҳам фурсати муносиберо барои худ пайдо кард, бо пӯи чап зарба зад, аммо каме дақиқият нарасид ба зарбаи қаблии ӯ. хуб тағйирот аз майдон гирифта мешавад. Масрур Ғафуров ва ба ҷои ӯ гуфтем ки Амирҷон Бақоев ба майдон мебарад. ҳамчунин футболбоз таҳти рақами 12 Муҳаммадҷони Тоҳир аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Зарифи Азиз таҳти рақами 8 ба майдон мебарад. дар маҷмӯъ шумораи футболбозоне ки иваз шуд акнун ба 4 нафар расид дар ҳайати мунтахаби наврасони то 16 солаи кишвар, дақиқаташ то 15 солаи кишвар. албатта онҳо бештари вақт мо одат кардаем ки мунтахаби зери 16 сола мегӯем ба он хотире ки онҳо дар
марҳилаҳои чунин иштироки худ дар мусобиқаҳои гӯем минтақавӣ, баъдан дар марҳилаи интихобӣ ҳамон нафароне ҳастанд ки зери назар дошта мешаванд футболбозони то 16 сола. برای فوتبالبازان قرغیزستان یک امکاناتی خوب با وجود میآید، اما ببینید در این لحظه وقتی ما بلندی کرد و آنها نتوانستند از این فرصتی خود استفاده برند. اما به هر حال اشتباهات در خط دفاع و کمبودی‌ها در خط دفاعی منتخب نورسان کشور بر علا نمایان است، حتی بر مقابل قرغیزستان که اصلا با در نظر داشتی همان سطح رشد فوتبال در منطقه آسیای مرکزی ما عادت کرده ایم که پیش از همه در جایهای اول خب ایران و ازبکستان و تاجیکستان رو میگذاریم و تنها بعد از آن در گروه قرغیزستان، ترکمنستان و افغانستان حرف میزنیم. اما ببینید در رفت بازی امروز که بر مقابل شاید اصلا دسته ضعیفترینی اشتراکچی کافا بین جوانانی بین نورسان تا 15 سال امروز ما و شما رقابت کرده ایستادند فوتبالبازان ما، یعنی بر مقابل همتایان 15 ساله قرغیزی خود. ما از همین تیم، یعنی تیم حریف امروز ما، کمبودی ها و اون نقص هایی که در خط دفاع ما هست بر الان نشان داده ایستاده است و باید روی برطرف کردن اونها بسیاری مربیان حتما کار کنند، به اون خاطر که در پیش ما رو بازی مشکل تر از جمله بر مقابل ایران و ازبکستان انتظار است و میدونیم که سطح فوتبالی این کشورها در قیاس با قرغیزستان چگونه فرق دارد. باز یک امکانات دیگر داده شده است سوی فوتبالبازان ما به حریف و این مراتب ضربه اجرا شده دقیق به کنج نزدیک دروازه ابوبکر محمودов روان شد. بار دیگر میتوانید این حالت رو ببینید و دروازه‌بان ما با مشکلی این حالت رو برطرف میکنند. یک امکاناتی دیگر حالا فشار فوتبالبازان قرغیزستان همان ادامه دارد با وجود آنکه یک تن از فوتبالبازان منتخب نورسان قرغیزستان در زمین خوب است، اما هجوم آنها ادامه داشت و تنها اکنون اشاره می شود که باید رفتی بازی منع کرده شود. دروازه‌بان ما ابوبکر محمودов هم کمی اوسه برداشته است. بیاید تکراری همین حالت رو ببینیم. معلوم می شود که پیشتر از این علاقه ابوبکر محمودов کمی اوسه برداشته بود و تنها بعداً او پای خود را داشته به زمین نشست و در این بین همچنین فوتبالبازی منتخب نورسان قرغیزستان هم اوسه برداشتنش عیان می شود. قطعی نظر از اون که البته تا چند روزی اخیر هوا سرد شده است در پایتخت کشور، اما یک گروه مخلصان برای دستگیری تیم ملی نورسان کشور تشریف آوردند به ورزشگاه و همواره دیده ایستادیم که در لحظه‌های بسیار ضروری آنها کوشش میکنند با بلند کردن صدای خود از حضور داشتن خود در میدان ما و شما رو در جریان گذارند و همچنین با این صدا و نداهای
бисёр хуб ба гӯш расанда ҳама футболбозонро рӯҳбаланд мекунанд ва ба онҳо ангезаи дигаре мебахшанд. инҷо зарбае ки аз сӯи футболбози мо зада шуд, ногаҳон тӯб ба рӯи бозигари ҳариф расид. Диловар Ҷамшедзода ки баъд аз майдон гирифтани Абубакр Сулаймонов бо дастбанди капитанӣ ҳоло дар майдон ҳаракат дорад. тӯбро мехост албатта ба самти андастояш равон кунад, аммо дар ин байн зарбаи ҷиро кардаи ӯ ба рӯи футболбози ҳариф Айдар Шарипов расид. дар натиҷа мебинем ки ӯ каме мувозинатро аз даст дода ба замин афтид. табибони даста ба ӯ кӯмак карда истоданд. фикр дорам чандон осеби ҷиддӣ нест барояш ва бозиро давом дода метавонад. хуб, тағйироти навбатӣ дар ҳайати мунтахаби наврасони Қирғизистон. ба майдон баромад футболбоз таҳти рақами 9 Ташболотов Барсбек ва ӯ ба ҷои футболбозе ки таҳти рақами 7 бозӣ мекард Ойбек Юсупов бозиро идома медиҳад. шояд тарзи дурусти талаффузи насаби ӯ Ойбек Жусупов бошад, аммо бо дар назар доштем ки ба талаффузи забонии мо маъс шакли аввали он тобиқтар аст. беҳтараш ҳамон Юсупов албатта талаффуз карда шавад. Макс, сзади, перед собой, Макс. Ближе, Муна, без ствола, не палить. Выше, длиннее. А вот лицом каждого, Третья, мата. Поджали. Так, вперед, выше. Билол Бобоев ҳоло бо тубас акнун паси ӯ, аммо инҷо футболбозони қирғиз тавонистанд ҳолатро бартараф кунанд. фишори бозигарони мо дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф идома дорад, аммо натавонистем дар ин лаҳза тӯбро аз онҳо бигирем. дар ин лаҳза чӣ тавре мебинед Амирхон Ҷалолов каме осеб бардошт, ҳоло берун аз майдон ба ӯ кӯмаки тиббӣ мерасонанд. бозӣ бошад идома дорад. ва ин бори аввал нест ки дар ҷараёни бозии имрӯза довар бо сабаби нодуруст аз алб тӯбро ба бозӣ даровардан ишора мекунад ки аз нав футболбози дастаи ҳариф тӯбро ба бозӣ дарорад. дар ин сину сол албатта чунин ҳолатҳо зуд ба чашм ҳам мерасанд. як имконияти дигар метавонист ҳоло барои футболбозони мо ба вуҷуд ояд, агар барвақттар ва каме бо сурати баландтар пас аз ҷониби Меҳрубон Ҳамидов ба самти Билол Бобоев равон мегардид.
насли кунуни футболбозони интихоб шуда таҳти роҳбари Зайниддин Раҳимов он футболбозоне мебошанд ки акнун бардошти онҳо масъулияти нав вогузор мешавад, яъне баромадан ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё. ҳоло як имконияти дигар барои футболбозони мо пайдо шуд, аммо имконияти бисёр хуб, зарба ва гол. То ба охир мубориза мебарад дар ин лаҳза футболбози мо ва тавонист Зарифи азиз ин имконияти худро ба гол табдил диҳад. воқеан дар лаҳзае ки ӯ тӯбро қабул мекард, чунин ба назар расид ки ҳариф имкони аз ӯ тӯбро гирифтанро дорад, аммо баъдан читавре мо шумо дидем ин ҳолат бо гол табдил меёбад ба он хотире ки Зариф аз ибтидо ҳадаф дошт, мақсад дошт ҷониби дарвозаи ҳариф ҳаракат карданро ва ба ин тартиб то ба охир баҳри расидан ба ин ҳадафи худ муборизаро идома дод. Маҳз дар ҳамин лаҳза чунин ба назар расид ки дифоъгар ҳоло имкон дорад ки аз ӯ тӯбро бигирад, аммо на, Зариф то ба охир тӯбро нигоҳ дошт дар ихтиёри худ ва баъдан дарвозабон ҳам натавонист ин ҳолатро бартараф кунад. як имконияти дигар ҳоло метавонад барои футболбозони мо ба вуҷуд ояд. гузариши бисёр хуб. ирсоли навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аст, аммо ин ҳолат бартараф мешавад. дар тӯбрабои футболбозони мо бисёр фаъол буданд, зуд тӯбро ба худ баргардонданд, аммо зимни роҳандозии ҳуҷуми навбатӣ онҳо натавонистанд муваффақ шаванд. читавре болотар ишора кардам, акнун ба души ин насли нави футболии кишвар масъулияти навбатӣ бисёр азим бор мешавад. онҳо умедвор мешавем ки ояндаи дурахшони футболи меҳанро рақам мезананд бозам дар оянда. пеш аз ҳама бо иштирок дар чунин мусобиқа онҳо метавонанд ҳунару маҳорати худро такмил диҳанд, он нуқсу заъфе ки доранд онро бубинанд. инҷо имконияте ки барои футболбозони мунтахаби Қирғизистон буд такроран пешниҳоди мо шумо мешавад. зарбаи задаи Орзубек Шайдуллоевро дидем ки аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуд. хуб, боз ҳам табибонро даъват мекунам ба майдон. Масъудшоҳ, Абдулла Аҳадов ҳоло каме усе бардоштааст ва бояд бигӯем ки тирамоҳи соли оянда баргузории рақобатҳои марҳилаи интихобӣ ба чемпионати Осиё байни наврасони то 16 сола дар назар аст ва дар соли 2023 бевосита баргузории худи ин мусобиқа. хуб, тағйиротҳои навбатӣ аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ду нафар вориди майдон мешаванд. аз майдон гирифта мешавад Абубакр Маҳмудов дарвозабон ва ба ҷои ӯ Сунатулло Исмоилов вориди майдон мешавад таҳти рақами 16. ҳамчунин тағйироти дигар ин пеш аз ҳама ба футболбозоне ки дар майдон бозӣ карда истоданд рабт дорад. Камолов Раббонӣ таҳти рақами 13 акнун вориди майдон мешавад ва ӯ ба ҷои ҳамдастааш Масъудшоҳ Абдулаҳадов бозиро давом медиҳад. фурсати навбатии бисёр мувофиқ барои футболбозони мо, аммо ин маротиб чӣ тавре мебинед кӯшиши бозигарони мо бенатиҷа ҷанбаст шуд. албатта Билол Бобоев чунин фурсати хуберо дар ихтиёр дошт, аммо ба қадри он нарасид.
Так, вперед, выше, поднялись, Эма, выше, Сели, лицо мы, сели, лицо мы, айда. Поджали, поджали, Смещение, минута, дальняя минута. як фурсати дигар барои футболбозони рақиб акнун ба вуҷуд меояд ва дар ин лаҳза бубинед ки чӣ гуна бо сам тавассути канори чап гузариши онҳо ба чашм расид ва баъдан зарбае ки ҷиро шуд бисёр хавфнок ҳам буд. такрори ин ҳолатро якҷо мебинем. арген эмилбеков дар лаҳзаи қаблӣ албатта иштироки фаъол дошт дар рафти ҳуҷуми дастаи мунтахаби наврасони қирғизистон. дар ин лаҳза акнун дарвозабони мо Сунатло Исмоилов зуд ва сари вақте аз мавқеи худ берун шуда ин ҳолатро бартараф кард. иваз кардани дарвозабон ҳам инҷо беҳуда сурат нагирифт. гап дар сари он аст ки ҳам ҳисоб албатта ба ин тартиб боис бар он шуд ки чунин ҳолат ба вуқӯъ пайвандад, яъне чунин ҳисоб имкон медиҳад ки албатта мураббиён дар бораи иваз кардани дарвозабон ва шонс додан ба дарвозабони дуюм ҳам биандешанд. ва ҳамзамон бо ин чанд ҳолати дигаре буд ҳангоми баромадан аз мавқеи худ ва ҳаракатҳои ҷудогонае ки дар қисми якум аз ҷониби Абубакр Маҳмудов дидем. баъзе вақт чандон боварии зиёд надошт ба худ ва ба ҳаракатҳояш. аз ин хотир шояд сиёди мураббиён баъд аз маслиҳату машварате ки доштанд кӯшиш карданд ки ба дарвозабони дигар ҳам имконият дода шавад. дуар ишора карда истодааст ки бо вуҷуди он ҳама ҳолатҳое ки буд бояд бозӣ идома ёбад, яъне қоидавайронкунӣ нест. инҷо силсилаи ҳуҷумҳои хавфноки футболбозони Қирғизистон ҳамоно идома дорад. ногуфта намонад ки шурӯъ аз соли 2023 ки болотар ишора кардам бозам рақобатҳо дар чемпионати Осиё идома меёбанд. боз ҳам аз нав сину соли иштирокчиёни мусобиқа ҳамчун инҷо як иштибоҳи бисёр дағали дарвозабони ҳариф ва бубинед ки дар лаҳзаи охир Билол Бобоев тӯбро ба дарвозаи ҳариф ҷо мекунад. тӯб аз зери пои дарвозабон Адилет Абдураимов гузашт. аз эҳтимол дур набуд ки он ба дарвоза ҳам ворид шавад, ба он хотире ки дарвозабон ҳеҷ имконӣ ба тӯб расиданро надошт, вале ҳамзамон бо ин Билол Бобоев то ба охир талош кард ва билохира тавонист муаллифи гол ҳам шавад. бори дигар метавонед ин ҳолатро бубинед. бибинед ҳангоми қабули тӯб дарвозабон ба чунин иштибоҳи бисёр дағал роҳ медиҳад ва баъдан Билол Бобоев ҳаракат кард, пештасӣ намуд ва боз албатта тӯбро ба дарвозаи ҳариф ҷо кард. ногуфта намонад ки дар лаҳзаи қаблӣ дифогар Бердиев Суҳроббек ба дарвозабони худ пас дода буд ба қафо, аммо дарвозабон зимни қабули тӯб албатта ба хато роҳ дод. Mach, Daniel, mach.
аз ибтидо албатта чемпионати осиё байни наврасони то 16 сола роҳандозӣ мешуд шурасоли 1985. инҷо тағйирот дар ҳайати мунтахаби қирғизистон. Эмир Эргашев дарвозабони эҳтиётӣ ба майдон мебарад ва ӯ ба ҷои Адилет Абдураимов бозиро акнун бояд давом диҳад. ва тағйироти дигар ҳам ҳаст дар ин байн. мебинем ки футболбоз таҳти рақами 8 Айдар Шарипов капитани даста аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ таҳти рақами 14 Кубанчибек Улу Манас вориди майдон мешавад. ва як муддат аз соли 2002 то соли 2006 чемпионати осиё байни наврасони то 17 сола сурат гирифта буд. ва баъд боз ҳам ба ҳамон тартиби қаблӣ, яъне чемпионати осиё байни наврасони то 16 сола баргашта. инҷо ҳолати бисёр ногувор рух додааст бо футболбози мунтахаби қирғизистон. муборизаи китф ба китфи футболбозон дар марзи майдон ва чунин ба назар мерасад ки ин ҳолат боис бар он шуда истодааст то аз майдон футболбоз таҳти рақами 2 хориҷ карда шавад. ин ҳам бозигари хатти дифои мо Муҳаммадҷон Орипов аст. қаблан ӯ як маротиба бо корти зард ҳам ҷазо дода шуда буд аз сӯи довар ва дар ин лаҳза акнун корти сурхи гирифтааш боис бар он мешавад ки аз майдон хориҷ карда шавад. ӯ ҳолати чандон мураккаб набуд. имкони албатта оромона дар ҳамон лаҳза то ба охири муборизаро бурдан вуҷуд дошт. ва баъдан чун мо шумо дидем ки таваҷҷӯҳ ба ҳамон ҳолат зиёд шуд бевосита ба сабаби он ки футболбозони қирғиз чунин вонамуд карданд ки гӯё ҳамдастаи онҳо бисёр осеби вазнин бардоштааст. ва баъд мо шумо ҳам дидем ки довар дар ин бора тоҷои фикри худро дигар кард ва корти сурх нишон дод. албатта ин дигар барои футболбозони мо вобаста ба ин натиҷае ки то ҳамин лаҳза ба қайд гирифта шудааст таъсири ҷиддӣ намерасонад ба натиҷаи умумии бозӣ. аммо бояд бозигарон бо дар назардошти оне ки ҳисоб чӣ гуна аст, мо чӣ гуна бартарӣ дорем ва дар пеш боз чӣ гуна бозиҳои муҳим онҳоро интизор аст рақобат бар муқобили ҳарифони асосияшон Ӯзбекистон ва Эрон. ин чизҳоро ба эътибор гирифта ҳаракати худро дар майдон идомад. яъне як фурсати бисёр хуби дигар, аммо дар ин лаҳза акнун зарбаи ҷило шуда аз паҳлӯи дарвоза мегузараду аз майдон берун мешавад. Меҳрубон Ҳамидов зарба зад дар лаҳзаи қаблӣ. аксилуҷуми навбатӣ бо ижрои футболбозони мо ва дар ин лаҳза чӣ тавре мебинем баъд аз гузариши Раббони Камолов имкон пайдо нашуд то ин ки ин ҳуҷум
бо ҳамон сурате ки оғоз гардида буд идома дода шавад. Рабони Камолов пасиу ба марказ. Абдулманон Нумонзода бо як партоб акнун ҳамдастовиашро ки дар хати ҳуҷум қарор доштан бо тӯб таъмин кард, аммо инҷо маълум мешавад ки қоидаи бозӣ вайрон шудааст. ин маротиб Амирҷон Бақоев қоидаи бозиро вайрон кард. охирин чемпионати Осиё байни наврасони то 16 сола мебоист соли 2020 дар кишвари Баҳрайн доир шавад. миллипӯшони навраси мо дар марҳилаи интихоби бисёр иштироки фаъол доштанд. дар кишвари Урдун рохатро ҳам таъмин кардан барои худ. вале мутаассифона баъдан албатта бо сабабҳои маълум барои мо шумо ин рақобатҳо сурат нагирифт. қоида вайронкунӣ бисёр дағал босам ба чашм мерасад ва довар ҳоло хоҳиш карда истодааст ки табибон зуд ба майдон ҳозир шаванд. табибони ҳар ду даста ва корти зард нишон дода мешавад акнун ба Арген Эмилбеков, ним муҳофизатгари мунтахаби Қирғизистон барои ҳамон қоида вайронкуние ки чанд лаҳза пештар аз ин дошт. бори дигар метавонед бубинед ки чӣ гуна дағалона қоидаи бозиро ӯ вайрон мекунад. тағироти навбатӣ дар ҳайати мунтахаби Қирғизистон Арген Эмилбеков аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ таҳти рақами 2 Марлис Молдокунов вориди майдон шуд. як фурсати дигари бисёр хуб метавонад ҳоло барои футболбозони мо ба вуҷуд ояд. Рабони Камолов гузариши бисёр хуби ӯ аз канор, баъдан партови тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, ҳамдастҳояш ҳам тайёр ҳастанд ки ин ҳуҷумро идома диҳанд. як ирсоли дигар сурат мегирад, вале дифоъгарони марказии мунтахаби Қирғизистон ин ҳолатро бартараф карданд. воқеан ҳам дар ҳамон марҳилаи интихобӣ қаблан ёдовар шудаамон миллипӯшони навраси то 16 солаи кишвар таҳти роҳбарии Аҳлиддин Турдиев дар як гурӯҳ бо Урдун, Кувайт, Непал ва Шри-Ланка тавониста буданд дар гурӯҳи худ соҳиби 12 имтиёз шаванд, яъне дар 4 бозӣ онҳо пай дар ҳам ғалаба карданд. 29 гол ба дарвозаи ҳариф заданд ва танҳо 2 гол ба тӯби дарвозаи худ сар доданд. инҷо каме дарвозабони мо ҳам ин маротиб ба хато роҳ медиҳад. зарбаи задаи ӯ ба шиками футболбози ҳариф бархӯрд.
аммо дар ин саҳнаи такрорӣ ин чиз дида намешавад. Баръакс то ҷое мебинем туп ба дасти футболбози мунтахаби Наврасони Қирғизистон расидааст, вале баъдан ӯ чун дид ки аз ин иштибоҳ истифода бурда ҳуҷумро идома дода наметавонад, ба хулосае омад ки беҳтараш тавассути анамин айёрӣ чунин вонамуд кунад ки пас аз зарбаи задаи футболбози мо каме лаҳт бардоштааст. Аммо аслан бигирем чунин набуд ва дар саҳнаи такрорӣ ҳам ин чизро мо шумо хуб мушоҳида кардем. Як имконияти дигар барои футболбозони қирғиз ҳоло аз эҳтимол дур нест ки пайдо шавад. На, дифогарони мо чунин имкониятро ба онҳо намедиҳанд ва бисёрам хуб тавонистанд дар ин лаҳза ҳолати мазкурро бартараф кунанд. ва акнун имконияти бисёр хубе барои худи футболбозони мо ба вуҷуд меояд. Имконияти бисёрам хуб, зарба ва дар ин лаҳза туп ба тири дарвоза мерасаду аз майдон берун мешавад. Раббони Камолов чӣ гуна имконияти олие дар ихтиёр дошт, аммо зарбаи задаи ӯ ба тири дарвоза расида аз майдон берун мешавад. Бори дигар метавонед бубинед ин зарбаи ӯро чӣ гуна оли иҷро шуд, аммо туп ба тири дарвоза расида аз майдон берун шуд. фурсати навбатӣ, аммо дар ин лаҳза ҳам мебинем ки каме албатта паси нодуруст дар лаҳзаи охир боис бар он шуд ки аввалин шуда ба туп дарвозабон Эмир Эргашев расад. Хуб, 3 дақиқа вақт илова шуд ба анҷоми вақти асосии рақобати имрӯза. Аз ин 3 дақиқа илова шуда 1 дақиқа аллакай сипарӣ шуд, дақиқаи дуюм ҷараён дорад. Нимаи аввал агар бо ҳисоби 2-0 ва бар ивази голҳои зудкори футболбозони мо ҷамъбаст шуда бошад, пас дар қисми дуюм мо шоҳиди 3 голи футболбозони мунтахаби Наврасони кишвар шудем. Бо вуҷуди он ки баъдан якчанд мушкилиҳои дигар ҳам ба вуҷуд омад, иваз шудани чанд футболбоз аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ворди майдон шудани нафарони дигар, ҳамчунин корти сурх гирифтани футболбозонамон. Аммо мо ба тури дарвозаи худ гол сар надодем. ҳариф ҳам дар ин байн ҳарчанд 1-2 имкониятро пайдо кард, аммо натавонист ба дарвозаи мо гол занад. дар маҷмӯъ албатта бозии имрӯза шояд ман истисно намекунам ки вазъи обу ҳаво ва намнокии майдон ҳам сабабгори он шуда бошад ки баъзе заъфу камбудиҳои моро дар хатти дифоъ нишон дод. инчунин дарвозабонҳоямон ҳам ҳангоми баромадан аз мавқеи худ баъзе вақт чандон боварибахш ҳаракат намекарданд. ин чизро бояд стиёди мураббиён ба эътибор бигиранд ва дар бозиҳои оянда онҳо барои бартараф кардани он ҳатман талош кунанд. Таркибороии бисёр ҷаззоберо дидем дар ин лаҳза. бубинед чӣ гуна туп ба зарбаи кунҷи ба бозӣ дароварда мешавад. 2 нафари аввал тупро иҷозат медиҳанд ки аз онҳо бигзарад ва баъдан нафари сеюм зарба мезанад. аслан чунин таркибороиҳоро мо қаблан ҳам дида будем дар ҳайати мунтахабҳои Наврасон ва ҷавонону мунтахаби асосии кишварамон. ва мутаассифона ин маротиб албатта чунин таркибороии футболбозони мо натиҷа надод. ҳамон қатъи назар аз ин дар маҷмӯъ имрӯз албатта натиҷа қобили қабул аст, вале ҳамоно чизҳои зиёде ҳастанд ки дар бораи беҳтар кардани онҳо мо бояд чораҷӯӣ кунем ва ҳатман бо ин роҳ барои беҳтар кардани натиҷаву умуман худи бозӣ боз ҳам бо дар назар дошти он дастури супоришҳое ки стиёди мураббиён ба футболбозон медиҳанд, онҳо ин чизро дар мадди назари худ қарор медиҳанд. Сипосгузорем ки тӯлини муддат моро ҳамроҳӣ кардед. Мунтахаби Наврасони кишвар дар бозии аввалини худ дар мусобиқаи кафа тавонист пирӯзиашро дар баробари мунтахаби Наврасони Қирғизистон таъмин кунад бо ҳисоби калони 5-0 ва умедвор мешавем ки акнун дар оянда низ ин силсила пирӯзиҳо идома меёбад. сипосгузорем ки тӯлини муддат моро ҳамроҳӣ кардед. акнун лаҳзаҳои беҳтарини бозӣ пешниҳоди шумо мешавад. то дидорҳои дигар хайр.
Barulho.